ба далели боло рафтани нишондиҳанда тамоми чизҳо нархаш боло рафта мешавад. Мисол бо тариқи онлайн дарсҳоро бихонен ва студент ҳисоб мешен. Танҳо шаҳрвандии Қазоқистона дошта бошӣ агар. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳатман дар видео лайк монен ва бо диққат то охирша тамошо кунен. Ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунам ки конкурсе ки дар канали ман рафтесай билетора охираш мондагиай. Нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, аз ҳаматон хоҳиш ки ҳозир билет бихарен. Нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегирад. Шумо ба 200 рубл метавонед ки соҳиби Lexus ё соҳиби Corolla ё соҳиби конвертҳои пулӣ ё телефон бошед. Ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммадҷон мебирояд. Сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp-аш чектона равон мекунед. Бародарое ки тамошо кардесен, охири билетора касе ки ждат дошт, охири билето омадагиай, бидроен ҳаракат кунед, ҳозир билетотона бихарен. Акнун мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ, хоб бо диққат гӯш кунед. Боз як тағйирот ва иловаҳо оиди боло рафтани нархи танировка дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ хеле ки медонед, нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2024 боло рафт. Нархи сиёҳшиша кардани мошин дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло меравад. Ба далели боло рафтани нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз аввали соли оянда нархи иҷозатномаи яксола барои сиёҳ кардани шишаи мошинҳо дар Тоҷикистон афзоиш меёбад. Бар асоси қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррароти ҷорӣ, соли мошине ки то 2005 мебошад, нархи навои танировка карданаш 4680 сомона дар бар мегирад ва мошинҳое ки аз соли 2005 боло мебошанд, нархи танировкашон баробар ба 6192 сомон мешавад. Ин тағйирот ва иловаҳо бар асоси боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ҳамасола худтон медонед ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баъди соли нав нархи нишондиҳанда боло меравад. Гуфта мешавад ки шурӯъ карда аз моҳи январи соли 2024 нархи як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 72 сомон мешавад. яъне ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи навои танировка кардан боло меравад, шурӯъ карда аз моҳи январи соли 2024. хоб нархи навое ки мо пешкаши шумо гардонидем барои сиёҳ кардани шишаҳои автомобил, ногуфта намонад ки ҳар намуд шишаи автомобил нархи навош дигар мебошад. Мисол мегирем, агар нафарҳое ҳастанд ки танҳо тирезаҳои ақиби мошиншона танировка мекунанд, барои он нафарҳо боз арзонтар мебошад. Агар нафарҳое ки обши танировка мекунанд, соли мошиншон агар аз соли 2005 боло бошад, нархи танировка барои ӯ мошинҳо 6192 сомон мебошад. Тамошобинони азизу гироми қадр, ин баъди як ахбороти нав ки тааллуқ дошт барои ҳама нафарҳое ки ба воситаҳои нақлиёт сару кор доранд ва ронанда мебошанд. Акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависондаи ассалому алайкум ака. Ман 18 сола ва яка писар ҳастам. Документ дорум барои яка писар. Оё мара хизмат мебаранд? Нафарҳое ки як фарзанд ҳастанд, сардори оила ба қайд гирифтагӣ ҳастанд, чуна аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. Сино нависондай. Ассалому алайкум ака, як савол. Одамои душаҳрвандӣ доранд, дар Москва хизмат карданд. Бо Тоҷикистон биёянд хизмат мебаранаш? Не. Нафарҳое ки соҳиби двойной гражданин мебошанд, дар яке аз давлатҳо хизмат мекунанд. Агар дар Россия хизмат кардагӣ бошед, дар Тоҷикистон ба хизмат даъват намешавед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаҷон. Дар сафорати Россия паспорти тоҷикӣ гирифта мешавад? Илтимос ҷавоб бигем. бале, дар сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва шумо метавонед ки барои аз нав барқарор кардани шиносномаи худтон муроҷиат кунед. Як каси дигар нависондаи ака нархномаи патент чӣ қадар маълум шидае? Танҳо дар Санкт-Петербург ва дар шаҳри Москва ҳозира шуда аниқ шидагиай. Рӯйхате ки тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия мебироянд нархи патенташ оли биромадагӣ нестае. Умедҷон нависондае. Ассалому алайкум ака. Студентский билет кадесан ба ивази 15-17 ҳазор рубл. Уда бовар кунем мешавад.
дар ҳолате ки агар шумо мақсад определёни дарсҳоро бихонед, мисол бо тариқи онлайн дарсҳоро бихонед ва студент ҳисоб мешавед. Вале агар шумо студентский билет тайёр кунеду умуман дарс нахонед, ягон хел мисол на онлайн на дар донишгоҳ, и фикр мекунам ки студентский билети фалшивӣ ба ҳисоб меравад. Як каси дигар нависондаи акаами таваллуди 97 моҳи март 27 медурам авла ва ғам метан ё ин ки не. Нафарҳое ки 27 сола мешавем аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешем. Як каси дигар нависондаи акама гражданини Қазоқистонам. Мара авла ва мебара ё не? Пешакӣ раҳмат ака. Танҳо шаҳрвандии Қазоқистона дошта бошӣ агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмат даъват намешавӣ. Як каси дигар нависондаи ассалому алайкум Сорбон. Телефон барои регистратсия кардан ягон одами боварӣ монуш. Ягон одами боваринок надорам барои регистратсия кардан дар Федератсияи Русия ва ҳеҷ каса тавсия дода наметавонам. Як каси дигар нависондаи ака ростай меган дар Россия регистратсия 1 моҳа шуда 3 моҳа буд. И гапҳо ягон асос надорам бародарони азиз. Ҳар чизе ки тағйиротҳои нав мешава шумо худтон медонед ки ман видео мекунам дар бораш гап мезанам. Ва чизеро ки ман дар бораш гап назадам ҳамин қадар чиза бидонед ки ӯ чиз ягон асос надорад бародарон. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Ҳамин видваренира чанқа маҳкам мешавад. Видварения аз 3 моҳа то 5 солара запрет на въезд мешавад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Мошинма тонировкаш 1 моҳ гузашта, документаш. Мара штраф мекунанд агар қапам. Бале, агар 1 рӯз бигзара метавонанд ки тира штраф кунанд. Ба фикрам штрафаш 8000 сомона ё 8500 сомон мебошад. Имронҷон нависондай. Акай Сорбон агар ЗАГС надошта бошӣ, фарзанд чихел ба номи падараш мегзарад. Вақте ки ЗАГС надорен шумо метавонед ки рафта муроҷиат кунед, як ариза нависонед ва дар ҳамун ариза ҳуқуқи падарии худтона муайян кунед. Дар ин ҳолат метрискаи фарзандо ба номи падар мешавад. Тамошобинони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.